пеш аз он ки як қалберо биранҷонӣ, аввал дар худат имтиҳонаш кун ва ҳеҷ гоҳ барои ҳеҷ дарде фарёд назан, чун худованд садои сукути дилҳоро бештар аз садои фарёди забон мешунавад. фақат кофист ки аз қалбамон ба даргоҳи ӯ дуо бикунем. ман мутмаинам ки мо одамҳо дар рӯи замин барои оромиши якдигарем, на дард додани ҳамдигар. хушбахти замонест ки дилеро наранҷонем, касеро озор надиҳем, обрӯйро аз байн набарем, ба касе осеб нарасонем.